агар бо президенти Эмомалӣ Раҳмон вомехӯрдед ва имконияти бо ӯ суҳбат кардан медоштед, ба ӯ чӣ мегуфтед? Мехоҳам ҳамкорӣ кунам, мехоҳам давлат обод кунам. Ман илми зур дорам, мара кор намегирам, файрод намекунам. аз ӯ хоҳиш менамудам ки маро дар донишгоҳи тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки бал медод, ман дар донишгоҳи тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешудам. дар соҳаи маориф ҷиддӣ кор кунанд, яъне бисёр тафтиш баранд, нафарое ки мисол номзади илм мегиранд, дар соҳаи илм хуб кор карда бошанд, худи ҳамун нафарҳо кор карда бошанд. муалlimои забони хориҷӣ бисёртар шавад, саводҳои нағз бошад, кадрҳои бақувват бошад. ранги дигар давлатҳо сти дарсам хеле кунанд. фақат роҳу раҳоро фақат мақсад ободӣ кунанд. дар Бадахшон мо мехостем ки ҳамин раҳоямон тезтар хушрӯ шавад, ки удоб намо равем биёем. Барои ҳамин раҳо безе будана мо наметавонем мо пастайни рафта омадан. дархост мекардам ки роҳҳои ҳавопаймоии Россия душанбе кушода шавад, ки мо имконияти рафта таҳсил карданро дорем. барои мо ҳама чӣ кадаси ҳама чӣ фароҳам ҳама 100%. ҳар чӣ ки мекунад аз дархостҳои мо ҳам зиёдтар мекунад. барои ҳамин мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. таъмини кор, барои таъмини кор ҷавонон. Чӣ мегуфтам? Вай мо як кор да бигирам, мо вай ёда донишгоҳ тамом кардем, 5 сол хондем. Кор да бигиран тамом ҳам вай ёда озмун шаванд, мо як кор да бигиран тамом. Хочу дома машину. Я хочу, чтобы в нашем вузе был в РТСУ какой-нибудь кружок для музыки, чтобы принимали и учили людей играть. У нас есть кружок, но это для тех людей, которые уже умеют играть. Не лучше ли для этого обращаться к руководству РТСУ? Нет, увы. Должен вмешаться президент. Да. аз номи тамоми кулли ҷавонони тоҷикистон миннатдоригӣ баён мекардам, махсусан барои он ки чӣ қадар дастгириҳо ба ҷавоно дорад. Пешниҳодо нестанд? ягон пешниҳодо нест, фақат миннатдорӣ аз пешвои миллат барои он ки нисбати ҷавонон ғамхориҳои зиёд мекунад. мехостам ки ҳамо одамоям бачаҳое ки дар раҳ духтарона ҳар гап мегӯянд наказатиам кунанд. Чтобы чӣ кунанд, корҳои беруна бикунанд, вместо ҳамин раҳрӯакҳо ҳамин 15 суткада 15 рӯз биёянд раҳоро бурванд. Чӣ кунанд? дар деҳаи мо як майдонча барои варзиш созам. Дар қишлоқҳо мактабҳо сохта шавад. Представить на множество школ, чтобы учиться специально для таких людей, у которых нет возможности. ба ҳамин соҳаи маориф ва сатҳи дониш эътибори зиёд кунанд. Бе ҳадди канор мехостам аз он кас илтимос кунам ки мо дар Душанбе, яъне дар Тоҷикистон омӯзгорони ботаҷриба кам дорем. Барои кадр тайёр кардан аз шумо хоҳиш менамоям ки аз дигар давлат омӯзгорони бақувватро даъват намуда дар шаҳри мо кадр тайёр кунед. ман аз он мехостам ки бисёр ба фақирон кӯмак расонанд. салом алейкум муҳтарам ҷаноби олӣ, ман Қурбон Исфандиёр Суробович, шаҳрванд ҷумҳурии Тоҷикистон. ман мехостам ки як как бы ҳамин Тоҷикистонда чӣ шавад, кайҳон ки шаҳрванд ҷумҳурии Тоҷикистон ба кайҳон як парвоз кунанд, як хай тоҷик бад бипарохт, як деҳад барои давлат фоидаи калонае.